рӯзи шанбеи 14 ноябр дар назди сафорати Фаронса дар шаҳри Душанбе иддаи аз сокинон шам рӯшан кардаю гулгузорӣ намуда ва хотираи қурбониёни фоҷиаи ҳамлаҳои террористиро гиромӣ доштанд. Бо ин амали худ сокинон ҳамдардии худро ба мардуми Фаронса изҳор намуданд. имрӯз баъди шунидани ин ҳодисае ки дар пойтахти Франсия шаҳри Париж ин терактҳои ба вуҷуд омадаро шунида аҳли коргарони корхонаи мо ҳам хеле ғамгин шуда ба тамоми ҳалокшудагон таъзия баён мекунем ва аз тамоми одамҳо хоҳиш мекунем ки ба муқобили терроризм мубориза бурданд дар кор. Тамоми давлатҳои дунё бояд якҷоя шуда муқобили терроризм душмани халқ бояд ки муборизаи сахт баранд. ростӣ имрӯз фаҳмидем ки дар Фаронса зиёда аз 140 нафар ҷони худро супурданд, новобаста аз дин, мазҳаб изҳори ҳамдардии худро ба онҳо мерасонанд. Ин вазъияти бениҳоят муҳим аст, моро ба ташвиш меорад. пеши роҳи инро гирифтан ба як нафар, ду нафар намешавад. Тамоми давлатҳо бояд ба як мулоҳизаи ба як фикри том омада пеши роҳи инро гиранд. мудҳиштарин хабаре ки шунавидам содир шудани амалҳои террористӣ дар пойтахти Фаронса шаҳри Париж мебошад. бо шунидани ин хабар бевосита эҳсос кардам ки терроризми байналмилалӣ имрӯз ба ҷомеаи мутамаддини ҷаҳонӣ ҷанг эълон кардааст. ман фикр мекунам ки ин амали террористӣ як ҳушдорест ба ҷомеаи ҷаҳонӣ. бояд ки ҷомеаи ҷаҳонӣ муборизаи қатъӣ бар зидди терроризм бибарад. ҳамдардии худро ба миллати бузурги Фронса изҳор мекунам ки дар ин воқеаҳои даҳшатафкуне ки шуда гузашт шаҳрвандони зиёди ин кишвар ҷон бохтанд ва дуввум ин ки ин як бисёр ҳам масъалаи мудҳиш аст, зеро имрӯз нирӯҳои ҷангии давлати исломӣ дар тамоми нуқоти кишварҳои олам ба муқобили он кишварҳое ки дар Сурия ҷанг расониданд, онҳо як ҷиҳод эълон карданд. имрӯз бахусус бояд ки дар шароити Тоҷикистон ва кишварҳои Осиёи марказӣ милисияҳои маҳаллҳо бояд ки тамоми маҳаллҳоро зери назорат дошта бошанд ва ҳар як одаме ки масалан вориди шаҳр мешавад, вориди маҳаллҳо мешавад, бояд ки донад ки ин одам ки аст ва чӣ мақсад дорад ва дар ҳамин сурат меки дар кишварҳои мо масалан ба чунин воқеаҳо сари роҳи онҳо гирифта шавад. шомгоҳи 13 ноябр бар асари ҳамлаҳои террористӣ дар шаҳри Порис беш аз 120 нафар ба ҳалокат расида ва даҳҳо тани дигар захмӣ шуданд. ҳамлаҳои террористии шоми ҷумъа 13 ноябр ба шаҳри Порис мудҳиштарин дар таърихи Фаронса дониста мешавад. гурӯҳи давлати исломӣ дар як изҳороти расмӣ ки рӯзи 14 ноябр дар интернет нашр шудааст навиштааст ҳамларо 8 узви ин гурӯҳ анҷом доданд.